бачаҳо акай зоҳир да ҳазор раҳмат ки ягон камбудӣ нестай мо ина бо мега. Салому алейкум, ҳама каса хубен тенҷе. Ана каса права экскаваторшки мехоҳам, арама номро телефон ма 8921 98 0747. WhatsApp скор мекунад, просто абонаед права. Ҳамо сои права меша, бо права мошинам ёрдамтон метам бародар ҷоно. Ин ҳамин чи ӯ як 3 ҳафта пешаки видео карда, нигоҳ кун. Як 3 та разнорабочий аст, песна зонда, аям боло то ҳамҷа канад. Ана гуфтан ки хай биё акай зоя видео куку. Ҳамин ранги мо ҳам тари накунанд аз нарабочий да мақсад. Ана имрӯз 13 январ як минус 20 градус аст. Ана биним сухта кеста бо айхунакира. Бародар ҷон, ҳамин омади Россия ку 1 сол ту аз нарабочий кор ку 2 сол 10 сол кор наку, дворники наку 10 сол. 1 сол 2 сол кади ёд гирифти урусиро. Ҳамон кас дига нагузад. ҳама хунукӣ мезанад ку ҳама чиз дар кор мемонад бовар ку мерай тоҷикистон фақат личени мегири як гӯсфанда. ана инаqa правай мошинам ёрдамтон метавад. ина нигоҳ кунед чӣ хел шогирдои ман меравам видео мекунам. ранги ҳамон ҳар ҳафта 7 каши 8 каши 10 каши рафта омадеста. салому алейкум, мо ҳамрӯз саҳарӣ омадем, экзамен додем, гузаштем экзамен. ина ҳама каса қарор дорем дар шаҳри Псков. мо қарор дорем шаҳри Псков. Экзаменҳоро гузаштем. ина ҳамаи бачаҳо гап нест акарама. акай зоҳир да ҳазор раҳмат ки ягон камбудӣ нестай. мо ина бо мегардем иншоалло ба бегаву Москва мереем насиб кардагира. ина бачаҳо ҳамаш экзаменҳоро гузаштанд қоидави, ягон камбудӣ нест. насиб кардагира. Равай башни кранам ҳаст бача ин бародарам башни кран гирифтага дар силендер нишон мед. Кадоме бо правай башни кран гирифтанӣ боша, ини бародар хеле пеш спори дада экзамени рӯз омад, ина башни сразу праваша гирифт. Назар Бахтиёр Худоевич башни праваша гирифт. гирифтаг. Бе ягон камбудӣ. намуд ёрдам метавад. ҳама тарафа ёрдам мекунанд. ина бародара ҳамаш гирифтанд. Тоҷикистон ба пеш дар амони худо. ин видеои ман бисёр одаморо тамошо мекунанд. ҳама шакли рафта права намегиранд, лекин ҳамин дуруне ҳамин бачаҳода ҳастанд, хеле одамо мебинанд, ҳамин казда ҳавасманд мешаванд. бисёр одам занг мезананд, мегӯянд номрота ай тикток гирифтам, ай ютуб гирифтам, акай зои гап нест, мегӯянд мо мегирем. ҳамин мардако ай Краснодар, ай Челябинск, ай Екатеринбург мегиранд. мешаванд экскаваторши. просто ҳар одамо айхид завис мекунад. одаме ҳаст ки гражданин Россия правара гирифта 2 сол пешакӣ гирифта, то ҳола экскаваторши нашда. медонам барои чӣ? барои ки ғайрат надорам, бо айдами ҳамин кор намешавад. баъди правара гирифти ку ҳама корта яъни мамон айдами ҳамин буша. чӣ хел мешавад экскаваторши? ҳамин шогирдон ҳастанд, метавонам номрои телефон ё ки худам ёрдам мекунам, стажировка я хел ба пул я хел бепул. тамо бад он мешавад. ман хеле ҳаста ҷои коре ки ина як шогирдам рафт 20 рӯз армиян кор кард дар гусеничный экскаватор гӯшум ях кард. 20 рӯз кор кард. 20 рӯз кор кард. 4000 дод. ҳамин документҳои ҳамин трактора ман бигирам, гуфтам ҳеч наги. доб армияна ана чӣ ку? бё фиргардем ях кам. ана дошти документ пакумент клип аж баҷо накард. уна кор бира кор ку. рӯзи кори бурман 4000 биро. агар ҳамон армиян агар рафта кор намекард 20 рӯз 4000 да ӯ ҳамон ранги на ӯ гражданин праваш тай таксарида мемон. ин рош ҳамин хеле аст. стажировка мера 1 рӯз 2 рӯз 3 рӯз 1 ҳафта скорост пайдо намешавад. вақте ки ту 20 соат 20 рӯз дар дуруни экскаватор шишти айсар тобигара задӣ, ту ба лекин ҳамон армиянам гал нестай ку ту ҳамон стажировка кардӣ, тамо управление мефаҳмӣ иш кадом рола бозӣ мекунад, ирча кадом рола. тамо ягон ҷои қиниш не. ҳамон одамо гирифтан меоянд ҳамҷада ку то обеда стажировка мекунанд, баъд обед мегӯянд тамо занг мезанам, мегӯянд акай зои ман дуромад мекорда ҳазор амал иҷа шикарӣ мешавам, уҷа шикарӣ мешавам, ман мефаҳмам оно. ягон ҷои фанд қилебш нестай.
та камера чик. Камера съемка. Камера тикари то съемка. Съемка. Наме то съемка. Кино механик. Тоҷикистон ба феш. Рафте ме яхкам. Буҷам тесе. Хадо бугира. Ин айда кор мегам. Камера чимо. جون تماس کنه روغانش کما او منیاکه هو برا اینا ای پشتت میرم اینا نگاه کن نگاه نکیس برا همراه بگی برا اینا رفتیم چی با در بکنی برا اینا با چند تا 400 تا کالونرا باید چکنه اینا 400 تا نم خیلی کالونرا باید هم مردکو تو ریزبا گنیت کنن انا همون یا چی دایدم زد یا اینترنت یا نخلد هموشو کنم یا نخلد دایدم زد یا مردک شکور میرم دا شکور همون درون درای کده تا یا کده یک چوجای اوقوب غالدگی از زمینده میگیرم یونه قطعی همو مرغو را چوجوش خوش میکنه شب انا مرغ قبولش میکنه خیلی کلون میشه یه روز بچه خوب کلون میشه دارم بیرون گشته سه یا اصلا نگاه میکنه یا خوب دیگه در بلندی پرده سر رفته سر هوا دا با میگه که هم بچه iki buçuk yıkı dablandı mı para? Bada avuç mı yapırsan? Petuka. Petuka mı yapırsan? Mega ki kadar mega içi yapar mega o kim mega da bulu? Mega o kopa mega. Mega. Koş ki man rangi ama o kopmuş diye akı bulan mı parlı var gene ay bulu odam orani kom mekada. İnan kheli anam marda o kopa ne kadar durun. çocuğu mır karşıda gel. Benim haberdar canım hem durun ekskavatör şkol hem durun marda hem bunu hem de o kopra. Gayret kı tam şey ekskavatör şey. Hay odamı ki maaş 100,000 میگیرن 120,000 میگیرن جود گرمای کو تا ekskavatör ki dar kur değil. Ya mı odamı da dar kur ki çıkım mekanı maaş kama 55,000 da kur mekanı ama Damasko dedim odamı 55 ta. Ama манали да кор мекунад разан рабочан чунчан короче ҷой хоб медода патентша медода регистратсияш мекарда короче 55 та 50 та медода оли инам хе бародарҷон бефараз шидӣ мара камера ка ма чӣ кунам видео кунам то бутам ина инструментои якум ина оли унаҳо камера 400 та 400 та چی کالونا انا خیلی 400 تا اینسترومنتوش هم بی دستم یخ کرد بلیم ای ریز باگانیک شکن ساسا های در پناه خدا باشه egzaminler amadayım akası spordayım tam uğraşta derim anda kasikamda bayram spora verim nasıl konu bey kahve çazar ama Akay Zoir yine ya şogirdet babketa girif yine hayış kaysa saat korise sa 5 rubli seva khud metya ama 700 normali barodaro yine Akay Zoir buvari no kay metunin hami odam da mujat neina pravat ono begire metya ma havad ne yoin ma havad jo shot or kalam begire bukhida on